чокен мо имрӯз шуморо бо 10 дастаи футболи беҳтарини 10 солаи охир шинос хоҳем кард. Ногуфта намонад ки фифа ин холҳоро пеш аз пайдо шудани вируси корона ба онҳо дода буд. Рафтем. дар ҷои даҳум дастаи муҳаммад салоҳ яъне ки ливерпул бо 703 хол. Ливерпул клуби футболии шаҳри Мерсайди Англия буда 3 июли соли 1892 таъсис ёфтааст. Ӯ яке аз машҳуртарин клубҳои Англия ба ҳисоб рафта дар лигаи футболи Англия дохил мебошад. Аз рӯзи таъсисёбии клуб бозиҳои хонагиро дар стадиони Анфилди Ливерпул баргузор мекунад. Стадион соли 1884 сохта шуда. Дар айни замон Анфилд тақрибан 54000 ҷойи нишаст дорад. ин дастаро дӯст медорам, валекин афсус дар ҷойи ноҳам қарор дорад. Бо 730 хол дастаи Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед яке аз клубҳои кӯҳнатарини Англия ба ҳисоб рафта аз шаҳри Трансфорд ё Манчестери бузург мебошад. Он 5 марти соли 1878 бо номи Невтон Хит таъсис дода шуд, валекин соли 1902 номашро ба Манчестер Юнайтед иваз намуд. Манчестер Юнайтед яке аз асосгузорони лигаи Англия дар соли 1992 мебошад. Стадионаш Олд Трансфорд. дар ҷои ҳаштум боз як дастаи Англия қарор дорад. Челси бо 734 хол. Челси клуби футболи Англия буда аз Фулхеми дар ҷанубу ғарби Лондон қарор дошта мебошад. дар премер лигаи Англия ва дивизияи олии лигаи футболи Англия баромад мекунад. Челси 10 марти соли 1905 таъсис ёфтааст. қисми зиёди таърихи худро Челси дар дивизияи олии Англия гузарондааст. стадионаш Бриҷ Стамфорд. аввалин даста аз Италия Атлетико бо 738 хол дар ҷои ҳафтум қарор дорад. Атлетико яке аз машҳуртарин клубҳои Мадриди Испания буда 26 апрели соли 1903 таъсис ёфтааст. Атлетико ҳамаи бозиҳои хонагиашро дар стадиони худ Ванда Метрополитан мегузаронад. яке аз дастаҳои олмон низ қафо намонд. дар ин даҳгона Бавария бо 791 хол дар ҷои шашум. Бавария Мюнхен яке аз клубҳои касбии футболи олмон ба ҳисоб рафта аз шаҳри Мюнхен мебошад. Бавария соли 1900 таъсис ёфтааст. клуби машҳуртарин дар олмон ва яке аз клубҳои бонуфузтарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. тибқи маълумоти маҷаллаи Кайскер, Бавария дар асри 20 яке аз беҳтарин клубҳои футболи асри 20 ба ҳисоб мерафт. Пари Сен-Жерми ё аниқтараш ПСЖ. дастаи Фаронса бо 808 хол дар ПСЖ ва ё Пари Сен-Жермен клуби футболи касбии Парижи Фаронса мебошад. ӯ 12 августи соли 1970 таъсис ёфта дар Фаронса маъруфтарин клуб ба ҳисоб меравад. Пари Сен-Жермен 8 маротиба қаҳрамони Фаронса гаштааст. 12 маротиба ҷоми Фаронсаро аз худ карда ва 8 бор ҷоми Лигаи Фаронсаро соҳиб шудааст. клуб дар Аврупо бо пирӯзии ҷоми ғолибони УЕФА муваффақ шуд ва дар финал Вена Рапидро мағлуб кард. чӣ гуное ки дидем дар ин рӯйхат дастаҳои футболи Англия бисёр ҳастанд. инак боз дар ҷои чорум низ дастаи Манчестер Сити бо 809 хол соҳиби ҷои чорум шуд. Манчестер Сити дуюмин клубаи шаҳри Манчестер ки дар премер лигаи дивизияи боло ва дар лигаи футболи Англия бозӣ мекунад. он 6 апрели соли 1880 бо номи Сент Марко таъсис дода шудааст, валекин аз соли 1894 инҷониб Манчестер Сити номида мешавад. стадионаш Этихад мебошад. анакнун мегузарем ба сегунаи беҳтарин. дар ҷои сеюм бо 846 хол дастаи Ювентус, яъне ки дастае ки Криштиану Роналдо дар онҷо бозӣ мекунад, қарор дорад. Ювентус клуби футболи шаҳри Турини Италия буда яке аз клубҳои қадимтарин ва пурқувваттарин дар Италия, Аврупо ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар соли 1897 Ювентус аз ҷониби як гурӯҳ донишҷӯёни мактаби миёнаи Турин таъсис ёфтааст. ин сеюмин клуби қадимаи Италия ба ҳисоб меравад ва яке аз ду клубҳои Турин дар серияи А мебошад. соли 1920 клубро оилаи Агнели аз худ кард. дар дастае ки дар ҷои дуюм қарор дорад Криштиану Роналдо низ бозӣ мекард. бале, Реал Мадрид бо 876 хол ҷои дуюмро аз худ кард. Реал Мадрид клуби футболи Мадриди Испания буда дар асри 20 фифа ӯро ҳамчун беҳтарин клуб эътироф кардааст.
реал мадрид яке аз се клубест ки ҳеҷ гоҳ дивизияи олии испанияро тарк накардааст. Ин яке аз клубҳои машҳуртарини футболи испания мебошад. Вай 62 унвонҳои миллиро дорост, аз ҷумла 33 унвони ла лига, 10 ҷоми испания ва 10 суперҷоми испания. Вай дар шумораи ғалабаҳо ва голҳо дар лигаи чемпионҳо қаҳрамон ба ҳисоб меравад. реал мадрид соли 1902 таъсис ёфта, стадионаш бошад Сантьяго Бернабеу. ва инак дӯстони азиз, дастаи беҳтарини 10 солаи охир ин барселона бо 923 хол дар ҷои якум қарор гирифт. барселона клуби футболи шаҳри барселонаи испания буда клуби машҳуртарини испания ба ҳисоб меравад. 29 ноябри соли 1899 аз ҷониби як гурӯҳ футболбозони швейтсария, британия, испания ва каталия таҳти сарвари ҷоан гампер таъсис ёфтааст. клуб ба яке аз рамзҳои каталония табдил ёфтааст. шиёри ӯ мес куэн эн клуб, бештар аз клуб мебошад. стадионаш камп ноу. барселона беҳтарин даста ба ҳисоб рафта мухлисони худро чӣ дар тоҷикистону русияву англияву америка дорост. дӯстони азиз, мо ҳаракат кардем ки шуморо бо 10 гонаи беҳтарин дастаҳои 10 солаи охир шинос кунем ва дар комментария нависонед ки мухлиси кадом аз ҳамин дастаҳо ҳастем. хайр, то бозид наворҳои нави моро интизор бошед.